бештар аз 680 000 нафар метавонанд шуморо ҷоша депортатсия кунанд. гирифтани зиндагия пеш кардани ҳастанд. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ҳатман лайк монен, бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳанд соҳиби маблағҳои пулӣ бишаванд, як бор метавонанд ки номери WhatsApp-и буромадагида бинависонед ва ҳамаша хитон бифаҳмед. ин фурсата аз даст натиҳед. вазорати корҳои дохилии Русия шумораи муҳоҷирони дар феҳристи афроди таҳти назорат кардаашонро эълон кард. чихеле ки медонем, то 30 апрела муҳлат додагӣ ҳастанд ва ҳамин рӯйхате ки пешкаши мардум гаштагӣ буд, рӯз то рӯз зиёд шидаистад. яъне рӯз то рӯз маълум шидаистад, боз ҳам шаҳрвандони беҳуҷҷат ва қонуншикан. ба далели нақзи қонун дар Федератсияи Русия садҳо ҳазор шаҳрвандони хориҷӣ ба феҳристи афроди таҳти назорат шомил шуданд. дар ин бора сардори вазорати корҳои дохилии Русия хабар дод. ба гуфтаи ӯ, феълан дар ин рӯйхат бештар аз 680 000 нафар шомил шуданд. пештар 630 000 нафар ба дар ҳамин рӯйхат, ҳозир аз 680 000 нафарам зиёдтар шидагианд. шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия ғайриқонунӣ ворид шидагианд ё ному фамилия иваз кардагианд ё ки бедокумент гаштаистанд ва ҳамаи инҳоро муҳлат доданд ки то рӯзи 30 апрела будубоши худшона қонунӣ кунанд. ҳуҷҷат надошта бошанд, яъне ки ҳуҷҷатҳоро дуруст кунанд, 100% кунанд. вагарна баъди 30 аллакай депортатсия кардан сар мешавад. гуфта мешавад ки ба шабакаи телевизионии Русия шарҳ дод, ҷорӣ кардани ин маҳзани шахсон бояд муҳоҷиронро ба қонунигардонии будубоши худ дар Русия ташвиқ кунад. ва инчунин ёдрас мешавем, қаблан раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар бораи вазъи ҳуқуқии муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар ин кишвар фармонеро ба имзо расонида буд. аз ин бармеояд ки хориҷиёне ки дар Федератсияи Русия ғайриқонунӣ қарор доранд, бояд вазъи худро танзим кунанд ё то санаи муайян кишварро тарк кунанд. яъне то 30 апрела бояд ки кору бори худтона шумо 100% кунед. агар ки успед накардем то 30 апрела, бояд қаламрави Русияра тарк бикунед. вагарна дар ҳолати дастгир кардан бо тариқи автоматӣ коркунои милитсияи Федератсияи Русия ҳуқуқе пайдо кардагӣ ҳастанд ки худсарона бе бурдани шӯъбаи милитсия ё бе бурдани суд метавонанд шуморо ҷоша депортатсия кунанд. ин буд як информатсияи нав аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Русия ки нашр шид. шумораи зери назорати Русия будагиҳо боз ҳам зиёдтар шуд. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен перескат кунен ва биёин аз сари нав документ бикунен, номерое ки меброя ҳамин одамо метавонанд шуморо граница баранд ва худшон бо Россия медорорандтон. Маъруф Пиров нависонда. салому алайкум ака. савола ҷавоби пурра медодем. мара як бор қапида будам. сари суд буромада будам, аммо 3 моҳ нашуда буд. омадам боз ба Россия, 3 моҳ мешавад санҷидем. шода мегам. ҳозир ба Федератсияи Русия рафта бошем, мақсади гап як чиза ба назар бигирем ки ай ҳамис рафтан баъди ҳами воқеа шидан шуморо дар аэропорт ягон претензия накарда бошанд ва иҷозати ворид шидан ба Россия дода бошанд, мушкилӣ значит ки нест дар шумо. як нафари дигар нависонда. салому алайкум акаи Шорубон. яка писар бояд чӣ кор кунад аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод шавад? нафарҳое ки як фарзанд ҳастем дар оила, шумо метавонед ки худтона дар қайди военкомати ҷои зистон бимонед. ҳуҷҷатҳоро ҷамъ мекунед. яъне чӣ ҳуҷҷат? паспорти падару модар, загси падару модар, справка аз ҷои зист ва паспорти худтон. ҳамин чизоро бурда пешниҳод мекунем ва ба қайд мегирем. Абдумумин нависонда. салом Сормон. ман тамоман бекор ҳастам. як то ошхонаро аренда гирифтани зиндагия пеш карданӣ ҳастам. чӣ маслиҳат метиҳем? аз пеш раҳмат. худованд дар касбу корот баракат бита бародари азиз. ҳар кореро ки пеша мекунем, ҳаракат кунем, иншааллоҳ баракатша меёбем. як нафари дигар нависонда. салом акаи Шоромон. ҳозир дар аэропортҳо отпечатки мегиранд ё ки не? дар аэропортҳои шаҳри Москва танҳо ҳозир дополнительни проверкаҳо рафтаистанд, яъне ки гирифтани изи ангушт ва аксбардорӣ барои иваз кардани номи насаб ё барои мисол
ягон вақтҳои пеш запрет надоштаантон ё қонуншиканӣ накардаантон ҳамин чизора ҳозир дар дополнительни проверка кардастиян дар аэропортҳои Москва ҳастай танҳо ва баъди моҳи июн дар тамоми аэропортҳо ва дар границаҳо ҳамин чиза ворид мекунанд. Нуриддинзода нависондай мерай ҷожда депортуд мекунанд аз настроянияшон вобастагӣ дорад. Игар фикрам дурустай бародар. ҳастан баъзе одамоеро мо дидем ки бори аввал ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ва мераванд дар ҳамунҷа мегӯяндшон ки шумо депортатсия дорем мегардонандшон. Яъқуб нависондай ассалому алайкум акаи Сормон созем. Амнистия ягон навигарӣ нест. Шеъри худо хубем бародари азиз дар бораи авф ягон маълумот нест ҳозирашда. Беҳрӯз Шоев нависондай салом акаи Сормон чӣ хел ҳамунҷаро мо бинем яъне ки мо дар таҳти назорат ҳастем ё ки не. Вебсайти вазорати корҳои дохилии Россия медорем дар онҷа функсияи реестра вибр мекунед дохили ҳамун мешен. Агар ҳамин истифодабарии сайтҳоро ки камтарак фаҳмиш дошта бошед ягон ҷои мушкилӣ нест бародар. ҳамун бо тариқи шиносномаи хориҷитон проверка мекунед. Зиндаву сарбаланд бошед. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.